салом дӯстон, саудиё намедонанд миллиардҳои худро ба куҷо сарф кунанд. Арабистон аз фикри ҷалб кардани ситораи дурахшони футбол даст накашидааст. қаблан Мессиро натавониста буданд бо ваъдаи пули калон ба кишвари худ моил кунанд. ҳоло ҳукумати Арабистони Саудӣ ба Винисиус ҷуниор $5 миллиард пешниҳод карда мехоҳанд ӯро пеш аз ҷоми ҷоҳонии 2034 ки ба эҳтимоли зиёд дар ин кишвар баргузор мегардад, чеҳраи асосии лига кунанд. Дар сурати розӣ шудан Винисиус метавонист гаронарзиштарин варзишгари ҷаҳон дар таърихи инсоният шавад. Бозингари бразилӣ ин пешниҳодро қабул кард ё ин ки не? Аз видеои имрӯзаи мо ба ҷамъи хабарҳои дигар маълумот пайдо карда метавонед. бале, мо ба ин рӯз расидем. Суперҷоми УЕФА ки дар он барандаи Лигаи Қаҳрамонҳо Реал Мадрид бо ғолиби Лигаи Аврупо Аталанта бозӣ мекунад. Аммо бисёриҳо на ин бархурди ҷолибро интизоранд, балки дар майдон пайдо шудани Килиан Мбаппе бо футболкаи дастаи шоҳона. Оё трансфери пурҳашамат дар ин тобистон натиҷа хоҳад дод? Тибқи иттилои расонаҳо, Карло Анчелотти дебюти сангпушти фаронсавиро то ҳадди имкон ба таърих меандозад ва аз онҳое ки дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб омадан оғоз хоҳад кард. Аммо ҳеҷ кас шубҳа надорад ки Килиан дар суперҷом бозӣ хоҳад кард. Бергамаско, Бемиранчук, Скамака ва Компенер чӣ гуна кӯшиш мекунанд ки мошини мадридиро боздоранд. Тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дар давоми 5 сол Винисиус имкон дошт миллиардер шавад, аммо футболбози бразилӣ ҷавоби рад додааст. Ӯ мехоҳад бо дастааш қуллаи баландтарини варзишро фатҳ кунад ва соҳиби ҷоизаи туби тиллоӣ шавад. Дастаи Ал-Аҳлӣ ба ками 1 соли дигар бояд интизор шавад. Маҳз ба ҳайати ин даста шоҳи Арабистони Саудӣ бозингари бразилиро оварданӣ буд. Ал-Аҳлӣ дар мавсими қаблӣ зинаи сеюми Суперлигаи Саудиро касб кард. Дар ҳайаташ аллакай чанд ситора дорад, ба мисоли Роберто Фирминио, Риад Марез, Эдуард Менди ва Франкеси. Фонди давлатии Арабистони Саудӣ ноумед намешавад ва барои розӣ кардани Винисиус бо наздикону пайвандони ӯ пайваста дар алоқа хоҳад буд. Ба навиштаи нашрияи ESPN ҷавоби футболбоз не набуд. Аз ин хотир арабҳо талоши худро идома медиҳанд. Шартномаи феълии Винисиус бо дастаи шаҳри Мадрид то соли 2027 муҳлат дорад, аммо ҳаҷми таомпулӣ расо 1 миллиард евроро ташкил медиҳад. Ҳамин ки сари бозингарро бо 1 миллиарди дигар тоб диҳанд, Реал Мадрид ҳеҷ кор карда наметавонанд. Барои ҳамин дар даста шартномаи нав аллакай омода кардааст ва аз рӯи он маоши бозингар чанд баробар зиёд карда мешавад. Агар ба дур назар кунем, Винисиус дар аввалҳо азобу азият кашид. Ӯ дурахши хуб надошту голи зиёд намезад ва шубҳаҳоро ба вуҷуд меовард. Дар 3 мавсими аввал Винисиус ҳамагӣ 16 гол зад, дар ҳоле ки барояш вақти кофӣ дода буданд. Аммо дар даста тоқат карданд ва Вини ба сатҳи бозингари аввал баромад. ҳатто ҳамон вақт ӯро ба иҷора надоданд ва дар дастаи шоҳона бозингари бразилӣ ба шоҳзода табдил гардид. Хулосаи гап ин ки худи президенти Реал Флорентино Перес ба Винисиус ҷуниор дилбандии зиёд дорад. Арабҳо бояд Мбапперо моил мекарданд. ӯро бо пул розӣ кардан осонтар буд ва бе Мбаппе ҳам Реал Мадрид собит кард ки ҳеҷ камбудие нахоҳад дошт. Челси аз трансфери зиёд сараш чарх зад ва намедонад киро ба куҷо равон кунаду боз киҳоро ба ҳайаташ ҷалб намояд. Як ҳафта пеш Фабрицио Романо бо навиштаи машҳури Here We Go tasdiq карда буд ки дастаи шаҳри Лондон аз Атлетико Само Омородионро харидорӣ кард. Футболбоз аз муоинаи тиббӣ гузашта буд ва бояд баъиси бозингари ба қавли ҳазоруми Челси муаррифӣ мешуд. Дар автобус ё поезди дастаи Челси Омородион ҷо нашуд ки дар охирин лаҳза англисҳо аз ӯ даст кашиданд. Як манбаъ мегӯяд натиҷаи ташхисии тиббии бозингар Челсиро қаноатманд накардааст. Манбаи дигар ба ин назар аст ки шартҳои қарордод аз сӯи дастаи шаҳри Лондон тағйир дода шуд ва ин футболбозро қонеъ намекард. Баъди 3 рӯзи саргардонӣ дар Англия Омородион ба Мадрид баргашт ва чунин ранг гирифтани кор Атлетико хеле хашмгин шуда таҳдид кардааст ки онҳо ҳам аз баҳри Галахер мегузаранд. Испаниё чанд рӯз пеш бо нархи 42 миллион евро аз Челси Конор Галахерро харида буданд, ҳарчанд ҳанӯз ӯро муаррифӣ накардаанд. Барои Атлетико бисёр муҳим аст ки як бозингари онҳоро Челси харидорӣ кунад. Ҷолиб ин ки миёни дастҳо аз аввал як додугирифт гӯё ки маслиҳат шуда буд. Ин ҳам барои ҷавобгӯ шуда
тонистани ҳардуи даста ба талаботи қонуни фейрплей. Атлетико аз аспи қар поин омад ва ба Челси пешниҳод кард ки ба ҷои оморадиён бозингари дигари онҳоро гиранд, масалан Жоао Феликс. Футболбози Португалӣ метавонад ба Лондон баргардад. ӯ дар нимаи дуюми мавсими 2022-23 дар ҳаёти Челси бозӣ карда буд ва бозингар ба англисо писанд омад, аммо хариданаш қиматӣ кард. Атлетико ба Феликс талабгор мекобад, ҳатто ба Астон Вилла рафтани Феликс овоза шуда буд. интизор мешавем ки Челси чиро интихоб мекунад. имкони зиёди баргаштани Феликс ба Англия вуҷуд дорад. ливерпул дар бозори трансфери хеле суст аст. ду хабари охир чунин аст ки Арнолд метавонад ба Барселона равад ва Субименди ба Ливерпул ҷавоби рад додааст. барои сармураббии нав Арне Слот ҳоло ҳам ягон бозингари нав харида нашудааст. ливерпул ба як нафар дар мавқеи бозингари вайронкор ба истило опорник сахт ниёз дорад. Субименди аз Реал Сосидад номзади хуб буд. ливерпул тайёр буд ки барояш маблағи тавонпулӣ пардохт намояд. бозингар зид набуд, аммо аз чӣ бошад трансфер файсал шуд. Рамоно менависад худи футболбоз нахоста аст ба хотири ин ки мураббии нав ва баъди клуб ки кафолат медиҳад ки ливерпул муваффақ мешавад. шояд Субименди шубҳа кард. акнун дар муддати кӯтоҳ ливерпул мисли ҳолати Эндо як риски дигар мекунад ва мо баъдан мефаҳмем ки даста умуман дар ин мавқеъ ягон кас мехарад ё то зимистон интизор мешавад. Гравенберг ҳам дар ин мавқеъ метавонад санҷида шавад. хулоса кори трансфери ливерпул ба қавли Турбас ва боз хабарҳо нашр мешавад ки Арнолд ҳам метавонад ба Барселона гузарад. бозингари эҷодкор дар лигае ки ба зебоӣ бартарӣ медиҳад, агар хоҳад ҳунарнамоӣ кунад, ин трансферам хеле ҷолиб хоҳад буд. аммо Арнолд тарбиятгирандаи ливерпул аст ва он ҷо ӯ ҳадаф дорад то капитани асосии даста шавад, мисли Стивен Ҷерард. як мавсим интизор шудан лозим аст ки кори ливерпул чӣ гуна пеш меравад. Арне Слот дар ҳамаи 4 бозии пеш аз мавсимӣ ғалаба кард ва умедҳоро зиёд намуд. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.